маҳсулоти пластикӣ ба муҳити зист зарари калон мерасонанд. Шурӯъ карда аз истеҳсол он то коркарди дубораи он. Оё шумо инро медонистед? Оё хабари ростро аз дурӯғ фарқ карда метавонед? Барои ин бо шунидани ҳар хабар тафаккури интиқодии худро ба кор баред. бештарин маҳсулоти пластикӣ барои як бор масраф истеҳсол мешаванд. Танҳо як теъдоди хурд дубора коркард мешаванд. боқимондааш дар партовгоҳҳо ва муҳити зист парешон мешаванд. пластик то 200 сол дар рӯи замин ё зери он боқӣ мемонад. Ба фикри шумо ин рост аст? бале, рост аст. пластик ҳал намешавад ва намегузорад замин нафас бикашад. ба ғайр аз ин, пластик ба заррачаҳои хурдтарин табдил ёфта аз таркибаш моддаҳои химиявӣ хориҷ менамояд. зуд бовар набошед. ҳар фикре ки шунидед, тафаккури интиқодии худро ба кор баред ва ана ин гуна эътидодро муқоиса намоед. корхонаҳои истеҳсолкунандаи пластик то 400 миллион тонн гази оксиди карбон ба атмосфера хориҷ мекунанд. ҳудуди 800 намуди ҳайвонот бинобар хӯрдан ва ё заҳролуд шудан аз пластик таҳти хатари марг қарор мегиранд. борҷомаҳои пластикӣ боиси танба шудани ҷӯйборҳо ва коррезҳо мешаванд. партовҳои пластикӣ соҳилҳои дарёҳоро ифлос мекунанд. аз оғози июли соли 2021 дар тамоми кишварҳои иттиҳоди аврупо тамоми маҳсулоти пластикии якбор масраф аз истифода барканор шуда истеҳсоли онҳо манъ карда шуд. ин хабар рост бошад? бале, қонуни мазкур соли 2019 аз ҷониби парлумон қабул шуд. истифодаи тамоми маҳсулоти якбормасрафи ошхона, чӯбчаҳои пуфакҳои ҳавоӣ, чӯбчаҳои гӯштозакунӣ, чӯбчаҳои кофекобӣ, пакетҳои пластикӣ тамоман аз истифода ва истеҳсол барканор шуданд. аммо дар тоҷикистон чӣ? дар ҳоли ҳозир дар тоҷикистон чунин қонун қабул нашудааст. мо ин хабарро тафтиш кардем. аммо ин маънои онро надорад, ки мо бояд мунтазири ин гуна қонун бошем. ҳам тафаккури худ ва ҳам муҳити зистро тоза нигоҳ доред ва нагузоред партовҳо ба он роҳ ёбанд.